салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Шумо қарор доред дар канали БАРСатиҷӣ ва мо дар ин ҷо дар бораи трансферҳо, мушкилиҳо ва охирон хабарҳои дастаи каталонӣ гап мезанем. динам видео дар бораи Месси баромад ки айни ҳол Барселона бо Месси беҳтар бозӣ мекунад ё ин ки бе Месси. Бисёриҳо дар комментария бо ман розӣ набуданд, махсусан мухлисони ашадии Месси, на ин ки аз Барселона. Бораи ҳамин бародаро имрӯз барои шумо ман алоҳида промои эфир мегузаронам ва ин масъаларо ҳама каса бе камбудӣ муҳокима мекунем. Вақти промои эфирро ман дар телеграм канали БАРСатиҷӣ менависам. Агар кадоме дар он ҷо обуна набошад, то ҳатман дароед обуна шавед. Дар телеграму бисёр чизҳоеро муҳокима мекунем ки дар ютуб нест. ссылкаи канал дар описанияи ин видео. Акнун мегузарем ба хабарҳои имрӯза. Дар ягон ҷо баъз рӯшнед мо бошад сар мекунем. Сар мекунем аз пресс-конференсияи Роналду Куман пеш аз бозӣ бо Леванте ки ӯ дар он ҷо дар бораи мушкилиҳои Барселона, дар бораи Рикки Пуч ва бисёр бозингарон ҳарф зад. Биёед гӯш мекунем ки ӯ чӣ гуфт. мо бо дастаи бозӣ хоҳем кард ки бар мо фишор меорад. Мо бояд ҳангоми ҳаракат додани тӯб, фароҳам овардани фазо ва лаҳзаҳо эҳтиёткор бошем. Мо дар як ҳафта 3 бозӣ дорем ва бояд дар ҳамаи онҳо пирӯз гардем. Ба Барселона чизе намерасад. Натиҷаҳо дар Ла Лига дар он сатҳе нест ки мо интизор будем. Мушкилот дар диққати қисмҳои маҷмӯӣ, ҳимоя, партофтани баромадҳо вуҷуд доранд. Баъзан шумо бояд хашмгинтар шавед. Мо имкониятҳои зиёдеро ба вуҷуд меорем, аммо реализацияи бозингарон паст аст. Даста ноустувор мебошад. Чизеро бояд беҳтар кард. Агар мо ин корҳоро анҷом диҳем, мо дар дигар бозиҳо пирӯз хоҳем шуд. Ман ба ин боварӣ дорам. Ман ҳамеша кӯшиш мекунам ки футболбозонро эҳтиром кунам ва онҳоро дастгирӣ кунам. Аммо агар хатогиҳо бошанд, шумо бояд эҳтиромона инро гӯед. Ман дар клуб ягон футболбозро барои хатогӣ чап намегирам. Дуруст нест ки бозингарони ман мехоҳанд аз рӯи схемаи дигар бозӣ кунанд. Ман ҳар рӯз бо онҳо суҳбат мекунам ва онҳо ба ман дар бораи система ва нишастҳои матбуотии ман чизе намегуфтанд. Ман ҳамаи бозингарони дастаро эҳтиром мекунам, гуфт Куман. Журналист Роҷер менависад ки яке аз номҳое ки дар саволҳои Роналду Куман дар нишасти матбуотӣ пеш аз бозии имрӯза бо Леванте баромад, номи Рикки Пуч буд ки дар мавқеҳои калидии Барселонаи голландӣ ҷой пайдо накардааст. Куман фаҳмонд ки ӯ дар бозиҳои охир бозӣ кардааст. Ман беҳтарин составро меҷӯям. Биёед бубинем ки фардо чӣ мешавад. Гуфт ӯ ҳангоми суол дар бораи эҳтимолияти бозингари каталонӣ дар ҳайати асосӣ дар бозӣ бо Леванте. Вақте аз ӯ пурсиданд ки ба Рикки чӣ намерасад то ӯ бештар бозӣ карда тавонад, Куман ҷавоб дод: ман дар бораи бозингарони мушаххас суҳбат карданро дӯст намедорам. Мураббӣ системаи бозингаронро меомӯзад ва дар асоси ин таҳлили ҳайатро муайян мекунад. Даста беш аз 20 бозингар дорад. Агар бозингар дар майдон набошад, ин сабабҳои худро дорад, гуфт Куман. Дар айни замон Рикки Пуч аз рӯи шумораи дақиқаҳо дар бозиҳои расмии мавсим дар ҷои 23-юм аст. 77 дақиқа аз 1440 имконпазир. Барои гуфтугӯ дар бораи баромадан дар охирон дақиқаҳои бозӣ аз 270 дақиқаи имконпазир 49 дақиқаашро мегирем. Ва ин дар ҳолест ки дар соли 2020 аз футболбозони Барса танҳо Лео Месси аз рӯи миқдори миёнаи пасҳои калидӣ дар 90 дақиқаи бозӣ аз Рикки Пуч пеш мегузарад. 16 моҳ қабл як нишасти матбуотии Валверде баргузор шуд ки онро Куман асосан плагиат кард. ояндаи Рикки Пуч мавзӯест ки ҳам барои ӯ ва ҳам барои клуб муҳим аст. Ман намедонам. Ва як бозингари дорои иқтидори бузург ва ояндаи олист. Аммо дар ҳоли ҳозир мо бисёр бозингаронро дар нимҳимоя дорем. Ман намедонам ки нақшҳои роҳбарияти клуб барои ӯ чӣ гунаанд. Ман кӯшиш мекунам беҳтарин дастаро барои пирӯзӣ интихоб намоям. Ин аст суханони Куман дар бораи Рикки Пуч. дӯстон, акнун ба шумо савол: оё Пуч арзандаи бозӣ кардан дар ҳайати асосӣ мебошад ё ин ки не? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Мо бошад давом медиҳем. Дӯстон, рӯзи 13 декабр Барселона дар Камп Nou дастаи миёнаҳоли Левантеро пешвоз мегирад. Баъди мағлубият аз Ювентус дастаи каталонӣ дар қаҳру ғазаб аст ва умедворам ки дар ин бозӣ футболбозон бо рӯҳияи баланд ба майдон мебароянд. Ширкати 1xBet ба ғолибияти Барса боварӣ дорад, аммо ман дар он ставка мемонам ки Барса аллакай дар якум тайм ғолиб мебарояд бо коэффициенти 1.6. шумо бошад интихобатонро худатон кунед ва ногуфта намонад. дӯстони мо аз 1x барои ҳар як иштирокчони нав то ҳаҷми $100 бонус медиҳад. барои бонусро гирифтан ба ссылка комментария буда даромада дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод Барсатиҷӣ нависед. баъди аввалин ставкаи кардагиатон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисобатон мегузарад. имконияти хуби пулкорокуниро аз даст надиҳед.
барселона яке аз довталабони асосӣ барои ҳимоятгари марсел бубакар камара ном бурда мешавад. Дар ин бора хабар медиҳад Мундо Депортиво. Ба скаутҳои дастаи каталонии бозии футболбози 21-солаи фаронсавӣ хело писанд омад ва онҳо бар як тавсия медиҳанд ки ӯро харидорӣ намоянд. Пешакӣ хабар баромад ки ба камара Бавария низ ҳавасманд аст. Дар ин сезон Бубакар дар ҳамаи турнирҳо 16 бозӣ карда соҳиби 4 корти зар шудааст. Шартномаи ӯ бо Марсел то соли 2022 амал мекунад. Антуан ГРИЗМАНН ҳамлагари Барселона дар робита ба гузоришҳо дар бораи он ки ширкати бузурги телекоммуникатсионии Чин дар назорати мусалмонони уйғур даст дорад, қатъ шудани созишномаи сарпарастии худро бо Хуайвей эълон кард. Бо соҳиби шубҳаҳои шадид ки Хуайвей дар рушди уйғуриҳо бо нармафзорӣ шинохти рӯи сам гузоштааст, ман фавран ҳамкориамро бо ин ширкат қатъ мекунам, гуфт барандаи ҷоми ҷаҳон 2018 дар як изҳорот дар Инстаграм. Ширкати таҳқиқотии Иттиҳоди Муттаҳидаи Амрико IPVM дар гузориши рӯзи сешанбеи худ гуфт ки Хуайвей дар озмоиши нармафзории шинохти рӯй дар Чин ширкат кардааст ки ҳангоми шинохтани чеҳраи уйғур метавонад ба полис муроҷиат кунад. Хеле ки медонед бародарони уйғуриҳо як саркӯбшудаи мусалмонон мебошанд ки аксар вақт аз ҷониби ҳукумати Чин мавриди таъқиб яъне латту кӯб қарор мегиранд ва онҳо асосан дар минтақаи ғарибӣ Цинзиньян зиндагӣ мекунанд. Худрасон мекунем ки Гризманни 29 сола аз соли 2017 сафири бренди Хуайвей аст. Дӯстон, биёед ба хотири кори Гризманн лайки худро дареғ намедорем, зеро Антуан пулро интихоб накарда ҳамчун Месуд Озил аз ҳамкорӣ бо брендҳои Чин даст кашид, ба хотири он ки будпарастон мусалмонони уйғуриёнро азоб медиҳанд. Агар дар ёдатон бошад, аз пушти суханҳои Озил бозиҳои Арсеналро дар хитой нишона медоданд ва Месуд дар рӯйхати сиёҳи онҳо қарор дорад. Ба фикрам ҳамаи шумо инро медонед. Барои ҳамин мегузарем ба хабари асосӣ. Собиқ бозингари Барселона АРТУР Мело дар бораи Месси ва тарки даста комментария дод. Лео барои Барселона бузургтарин кумир аст. Ӯ дар клуб аз синни хурдсолӣ қарор дорад ва карьераи худро дар ин ҷо бахшидааст. Ман ҳайрон нестам ки Лео мехоҳад Барселонаро тарк кунад, аммо ноҳурматӣ аз сӯи роҳбарият маро ғамгин мекунад. Дар ҳама ҳолат интихоб дар дасти онҳост. Дар мавриди рафтани ман аз Барселона бошад, овозҳо бисёртар буд. Ҳамин ки ман фаҳмидам ки мехоҳам равам, инро ман дуруст иҷро кардам. Барселона ба ман бисёр чизҳоро дод. Клуб дарҳои маро барои Аврупо боз кард ва орзуи кӯдакии ман амалӣ шуд. Ман версия рафтани худро дорам, клуб бошад версияи дигар. Дар ҳама ҳолат ин ба анҷом расид. Акнун ман дар дигар дастаи бузург ҳунарнамоӣ мекунам ва ҳар рӯз рушд карда истодам. Нисбат ба Месси Роналду бо дигарон бисёр суҳбат мегузаронад. Ӯ ягон маротиба рад намекунад агар ҳамдастааш ба ёрдами ӯ муҳтоҷ бошад. Роналду мисли ҳайвон ҳар рӯз машқ мекунад ва ӯ намедонад дам гирифтан чист ва ҳама вақт шуморо дар роҳи дуруст мемонад. Ӯ ҳама вақт ростқавл аст ва чизе ки ҳаст дар рӯят мегӯяд ва ягон чизро дар дилаш нигоҳ намедорад. Фарқияти Месси ва Роналду дар чист? Аввалин дараҷа ҳардуи онҳо қаҳрамонанд. Дар ин бора Месси ва Роналду яканд. Онҳо ҳама вақт аз аввал то охир мубориза мебаранд. Агар онҳо 3 гол зананд, даро фикри 4 голро мекунанд. Онҳо ягон маротиба сер намешаванд. Ин чизе аст ки маро мотиватсия медиҳад дар ҳардуи онҳо, гуфт АРТУР. Ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Аз ёд набаронед лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.